Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, тамошобинони канали мо чхеле шумосози хубе саломатиётон соз худовандои маназ бошен, сеҳат саломат бошен. Чхеле ки ба ҳамагон маълуме, ман кор мекунам дар компания Fabertech. Баъзеҳо менависанд дар таги комментариҳо, бовар кунед, ҳама хел намедонем дига чӣ бугум. Менависанд ки изанак шарманда карда ки ҳама рақати кори Fabertech-аш айба шарма намедона, ҳар рӯз одаморо таклиф мекунад. Барои чӣ ман айба шарма бидонам? Ин кори мо. Ман дар сетивои маркетинг кор мекунам, командаши мо кор мекунем, одаморо ба кор даъват мекунам. Одаморо ба кор даъват мекунам. Коре ки на самом деле официальне. Компания Fabertech 27 сали соле ки мавҷуд аст, кор ва фаъолият мекунад дар бозори ҷаҳонӣ, мавқеи худша ишғол кардагиай. Чӣ ки баъзеҳо бе ягон факти далел гап мезананд. Гап ягон каса бош кардан дар кор нестай. Ин кори мо кори официальне, кори ҳалоле. Агар ки ҳаром мешид 27 сали сол дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият намекард. Маҳсулоташам ҳалоле, пеша баровардан қозиёт проверка мекунад ҳамаша. Дар таркибшон чизҳое ки барои мусулмонон запрещёне надоранд. Инам так что бе ягон факти далел, бе ягон доказательства, як мисол чиза ҳаром гуфтан, ихаш гуноҳай. Инам хел ма чӣ шарм медоштам? Ман шарм намедорам, ман гордо мегӯям ки ман дар компания Fabertech кор мекунам, меҳнати ҳалол мекунам. Ман кор кардистам, ман пули хидмат дорам, ман кори хидмат дорам, ман муҳтоҷи як копейки ягон кас намешам. Дасти ягон каса нигоҳ намекунам, ба марду номард муҳтоҷ нестам. Инам хел ранги баъзеҳори дар таги видеои одамо дар омада комментариҳо безеб наменависам, вақт ман намегзаронам дар YouTube, дар Instagram беҳуда намешинем. Инам хел одамое ки мисол гап мезанед як каса мегӯянд ки аввал ҷои тоза биёрен худо бошинен, аввал мегӯянд гиребони худта бибӯй, баъд айби дигаронро биҷӯй. Инам хел мардакое ки бу гап мезанед, шумо ки занҳо чӣ кор мекунед дар YouTube, дар Instagram, шумо хӯҳарои худтона бидонед, шумо занҳои худтона бидонед чӣ кор мекунанд, шуморо ба хиёл ки гусел мекунанд, корда баъд худшон мебуроранд, телефонои ба ҷоишонанд. Инам хел мо кори ҳалол мекунем. Мо чӣ кор кардем? Дар хона нишаста кор кардистем, ягон фоҳишагӣ накардаем, ягон бираҳадӣ накардаем. Мисол дастмо ба даст ягон мардак намерасад, китифмо ба китиф ягон мардак намерасад. Дар хона шишта ҳам кори хонамо намекунем, ҳам дар Fabertech кор мекунем, ҳам як ёрдам мешавад зиндагимонда, шавҳаромонда. Ягон кори хатомо накардаем. Так что мо горда ба овози баланд мегӯем ки ман дар компания Fabertech кор мекунам, командашда кор мекунем, сетивои маркетингай. Дигар занҳое ки мефаҳманд, кор кардан мехоҳанд ки зиндагиашон ранги мовори дигаргун кунанд, нағз кунанд, марҳамат биёед дар командаи мо кор мекунем. Ман кори ҳамаша шуморо мефаҳмонам, меомӯзонам, дастона мегирем то директор шидана. Одамое ки мисол ҳар кас ки ҳар гап мегӯянд, мисол повторят мекунад, як одам ки барои пешравии каналаш, барои хайп қапиданаш ҳаром мебурад компания Fabertech, ба дигарро бу такрор накунед. Як кас ки нафаҳмид як кадами кора, шумо такрор накунед. Як кас ки димағбошед, шумо вақтон гуноҳ нагиред. Касе ки намехоҳад кор кардан, мо маҷбурш намекунем. Ягон кас беақл нест ки мо ай дасташ кашида маҷбур будем регистратсияш кунем. Ҳар кас кор мекунад, барои худша кор мекунад. Ҳар кас пешравӣ мекунад, барои худша мекунад. Барои ҳамин марҳамат, агар хоҳиш дошта бошем, биёед ҳамроҳи мо кор мекунем, дар командаи мо пешравиҳо мекунем.